Ассалому алейкум дӯстони азиз, Аллоҳ хайртон кия. Оли бачакои дар пушти даст шуда нагин ки инҳо киянд. Ҳозир ҳамаша мефаҳмам. Ҳар нафаре ки шаҳрванди Ӯзбекистони, Тоҷикистони, Россияи дар кадом гӯшаи канори дунё ҳастӣ, хусусан дар ҳамаи Россия, дар ҷоеш ки набошӣ, метавонӣ ба Москвара ба пари биёӣ пеши устоди ёдгор. Кадме ки права намедонистӣ чӣ хел бигирӣ, як хеле тиёр бидӣ 200 000 бутӣ, 500 000 бутӣ, 300 000 бутӣ, то права кунӣ, таксӣ кор кунӣ, корҳои гуногун. ба ҳам хотир барои кори шуморо осон кардан мо ба шуморо ёфтем бародари худмон ёдгорҷона устоди беҳтарин ки шуморо тайёр мекунад дар муддати 1 ҳафта, 2 ҳафта, 3 рӯз, агар саводи систа боша рангибан 1 моҳда мехонӣ, чикор мекунӣ, мера экзамен мегзарӣ, чикор мекунӣ, шумо соҳиби права мешавед. Иншаллоҳ ман ин навора мегзорам, шумо номро дар рӯи экран, баъда бо ҳаракат мекунем ки мактаб шумо школа авзуя шуморо нишон кунем. Аллоҳ баракату тия то охира гӯш кунед. Азо раҳмати худо барои дастгиритон тамошо кунем. Чун азиз чӣ хеле гуфтем барои шаҳодатномаи ронандагӣ ё ки барои праваи российский, яъне ки барои получат карданаш ва чӣ намуд тайёр мекунанд, ҳамчунин бародаро шидаган имрӯзаша дар Пловхаус ҳамроҳи устод ёдгор. Устод, ассалому алейкум, ай худо сар кунем. Агар имкона боша хита як шинос ку, баъд ман иншаллоҳ ай чигем ай мо шогирдод ё ки талабот баъд пурсидана сар мекунем иншаллоҳ. Номи ман Ёдгор Хоҷа, ман аз Хуҷанд мешавам. Директори автошколаи Эстакада, баъд муаллим дар автошколаи Форвард. Яъне ки шумо дарс метиҳед бачаҳои тоҷика дар ҷо дар Россия. Дурасташ ки дар тарафи дар шаҳри Москва метрои тарафи улица Дмитриевского. метро Улица Дмитриевского. машааллоҳ. Хуб. Салому алейкум. Ака номи чиест шумо? Ака Айюб ҷон, чанд қашид дар ҳамҷа дарс хондаистед? Чӣ хеле тарз? Ман моҳи 12 декабр права гирифта будам. Моҳи охири ноябр пеш ака ёдгор будам ва барои замин прав вами акам да хондам 2 ҳафта гирифтам. Дар муддати 2 ҳафта не даже камтар 11 рӯз дарс бисёртар омадам. Дар мобайни 11 рӯз уже тайёр шудам, права гирифтам. То, что хочется сказать, чисто и без никакого вранья. Реально то, что пришел, человек сделал добро, он помог мне, я взял права. Шукр мекунам каждый раз, когда права набирам. Чанд категория? Категория Б, Б, Е. Хай эмисиоб нест ки. Ду категория Б, Б, Е. Б, Б, Е. Б, Б, Е, Б, Е ва ба дохил мешавад ки легковой автомобил жестким буксиром. Ки у акарам гап зан. Акаҷон салому алейкум. Номи шумо чист? Салому алейкум. Номам Садризӣ. Хуб, гап занед. Ман баъди соли нав омадаги будам. Аз сар аз 1 январ, 3 январ то 15 январа онда тайёр шудем. И 15 январо права гирифтам. Ин ҳам бародарое ки ҳаминҷа ҳастанд, ҳам бисёришон дар давоми 15-20 рӯз тайёр шуданд. дониши худашон хити, ҳам бо кӯмаки Шумо шаҳрванди Россия, Тоҷикистон? Ман шаҳрванди Ӯзбекистон. Шаҳрванди Ӯзбекистон. Шумо дар пеши устод фақат чӣ тарз тайёр кардани экзамен мегем ё ки имтиҳон шуморо тайёр мекунад устод, туғри? Бале, ҳамун саволномае ки ҳамун вай мебуд, саволо ҳамаша ҷавобош ки тайёр мекунад. Чанд категория шумо? Категория Б. Категория як категория мешавад. Хуб дӯстони азиз, чӣ хеле меҳмонед ҳамаи бародаро, яъне ки айхисандишона дар иҷа шиштаган, ягон гап бад нест. Ана якама савол битем я борга. Акаҷон салому алейкум, хита шинос ку ва бугу кай гирифтӣ, чӣ хел гирифтӣ? Салому алейкум, номи ман Мансур. Ман моҳи декабр ба дом овардам. Моҳи декабр омадам инҷа хонанда пеши муаллим устод Ёдгор. Муддати мегӯем 27 рӯзда ман правама дастам нагирифтам. Дар пеши устод чанд рӯз тайёр кардӣ? Яъне тайёр шудӣ дурустараш? 2 ҳафта. 2 ҳафта шумо тайёр кардӣ? 2 ҳафта тайёр мекунам. Хайр мефаҳмонам тоҷикӣ, узбакӣ, немсӣ, яъне мефаҳмонам ки шуда сар ҷо. Яъне ки деҳқонӣ я мо мегем. Хуб, шаҳрванди киҷои шумо? Ман шаҳрванди Тоҷикистон, паспорти Русия надорам, патент хати. Патент хати, ё? Праваи чанд категория гирифтӣ? Права категорияи Б. Категория Б, ё? Агар имконият ҳаста Б, С, Б, Е, баъд хеле имконият ҳаста ки вақте ки я гирифтӣ бо мехонӣ ё ки уже тайёр мешавӣ? тайёрӣ уже дарси документита мекунам. метавонӣ ки деву сера бигирӣ. Девид се. Хуб бародаро азиз, бисёр савол натем бахши зиёд ки шумо блогер нестед, амрои мо барин. Ҳамин шумо аз ҳамин кори устод фақат ба хотири худо гап занед ки мо тоҷикем, ҳамамо мусалмонем, ҷа ӯзбек бачаҳоро мачаҳо будиян. Розӣ ҳастед ҳам устод Ёдгор? Яъне совет метед ки бачаҳо биёянд чикор кунанд? Саломат бошед. Ки не нафаҳмидам. Се гуфт кадме.
یعنی شما hoz یک همه گرفتگی که بعضی خوانده شده بیاگم فرید بیاگم خیلی نه هست که خوانده شده دم جوزی با سانتی خونده سامو اینا برادر عزیز همش تاجیکی دهخانی سلامت باشه هزار رحمت به پدر مادر تو که یعنی که مقصد از خانم به خدا اینه به خاطر خدا برای کامera نگفتم در بر تو بود امروز شما در برش هستی که با برادر تاجیک خدمت میایم با ان شاء الله از این استاد مقصد چی سلامت باشه الله برکتون خوب خدا نگهدار